хлор унсури кимиёвии гурӯҳи 17-ум ва аз рӯи таснифоти кӯҳна зергурӯҳи асосии гурӯҳи 7-уми системаи даврӣ буда, дар давраи сеюми ҷадвали элементҳои химиявии Менделеев ҷойгир аст ва ба рақами атомии 17 мансуб мебошад. Дар давраи сеюми ҷадвали элементҳои химиявии Менделеев ҷойгир аст. моддаи оддии хлор гази заҳролудкунандаи дуатомӣ буда, дорои ранги зарду сабз мебошад ва ҳаҷми он аз ҳаво вазнинтар ва дорои бӯи тез ва маззаи ширин аст. хлорро бори аввал Ҷозеф Присли соли 1772 ба воситаи пайвастагиҳои гидроген ва хлориди гидроген ба даст овардааст. инчунин кимиёгари шведӣ Карл Вилҳелм Шееле хлорро соли 1774 ҳосил кард. ӯ дар рисолаи худ дар бораи маъдане аз синфи оксидҳо ёдовар шуда, озодшавии онро ҳангоми таъсири мутақобилаи пиролизит бо кислотаи гидрохлорид тавсиф кардааст. Шееле мувофиқи назарияи флогистон, ки дар он вақт дар илми химия ҳукмфармо буд, тахмин кард, ки хлор кислотаи хлоридӣ мебошад. дар соли 1811 олими англис Дэви Гемфри номи хлорро ҳамчун элементи нав пешниҳод намуд. инчунин ҳамон сол физики олмонии Иоганн Швайгер номи галогенро ҳамчун хлор, яъне намак пешниҳод кард. аммо баъдтар ин истилоҳ ба тамоми гурӯҳи 17-уми элементҳои системаи даврӣ, ки хлор дар он ҷойгир аст, ҷорӣ карда шуд. дар соли 1826 массаи атомии хлорро химики шведӣ Йенс Якоб Берселиус дар сатҳи баланд муайян кард. элементи хлор соли 1774 аз ҷониби олими швед Карл Вилгельм Шееле кашф карда шудааст. номи он ифодакунандаи ранги худи элементи хлор буда, он соли 1812 пешниҳод карда шуда, маънояш зарди сабзчатоб мебошад. хлор ҳамчун галогени маъмултарин дар қабати замин паҳн шудааст. он унсури хеле фаъол буда, бевосита бо ҳама элементҳо ба реаксия меравад. аз ин рӯ дар табиат он танҳо дар шакли пайвастагиҳо дар таркиби минералҳо, аз ҷумла галит, силвин, силвитит, бисофит, карналит ва кайнит вомехӯрад. дар одамон ва ҳайвонот хлор асосан дар моеъҳои байниҳуҷайравӣ, аз ҷумла ҳуҷайраҳои хун мавҷуд буда, дар танзими равандҳои осматикӣ, инчунин дар равандҳои марбут ба фаъолияти ҳуҷайраҳои асаб нақши муҳим дорад. хлор яке аз элементҳое мебошад, ки дар ҷадвали даврии элементҳои химиявӣ дар гурӯҳи 7-ум ҷойгир шудаанд. ин гурӯҳ элементҳоро дар маҷмӯъ галогенҳо низ меноманд. галогенҳо элементҳое мебошанд, ки вобаста ба хусусиятҳое, ки дар номашон омадагианд, онҳо тавлидгари намаканд. галлас намак ва генас ин тавлидгар, яъне элементҳое ҳастанд, ки намак ҳосил кунандаанд. хлор дар системаи даврии элементҳои химиявӣ дар даври сеюми ҷадвали даврӣ ва дар гурӯҳи асосии 7-ум ҷойгир мебошад. он дар ядроаш 17 протон дорад. символи элемент ҳамчун дар слайд нишон дода шудагиаст, аз ҳарфҳои аввали ва минбаъдаи номи лотинии худи элементи хлор бармеояд. номаш маълум, соли кашфаш чӣ тавре ки қайд намудем 1774 мебошад. зичиш 2030 килограмм тақсим метр куб аст. ҳарорати гудозишаш 172.17 келвин ва ҳарорати ҷӯшишаш 239.18 келвин мебошад. потенсиали ионизатсиониш 1251 бутун аз 10 яъне килоҷоул мол аст ва электроманфигиш низ мувофиқ ба ҷадвали Полинг 3.16-ро ташкил медиҳад. хлор яке аз муҳимтарин унсурҳои биогенӣ буда, ҳамчун як ҷузъи организмҳои зинда дар шакли пайвастагиҳо вуҷуд дорад. дар ҳайвонот ва одамон ионҳои хлорид баҳри нигоҳ доштани тавозуни осматикӣ амал мекунанд. инчунин иони хлорид барои ворид шудан ба мембранаи ҳуҷайра радиуси оптималӣ дорад.
ин амал ионҳои натрий ва калийро дар баёни фишори доимии осматикӣ ва танзими мубодилаи обу намак муайян мекунад. Дар зери таъсири медиаторҳо ионҳои хлорид тавассути коҳиш додани потенсиалӣ ба нейронҳо таъсири инҳибиториро ба амал меоранд. Дар меъда ионҳои хлорид барои амали ферментҳои протеолитикии шарбати меъда муҳити мусоид фароҳам меоранд. аз ин рӯ хлор дар таркиби бисёр намуди ҳуҷайраҳо, мембранаҳои митохондриалӣ ва мушакҳои скелетӣ мавҷуданд. хлор дар танзими ҳаҷми моеъ, интиқоли ионҳои трансэпителӣ ва мутаддилсозии потенсиалҳои мембрана вазифаҳои муҳимро иҷро мекунад. инчунин ин унсур дар бофтаҳои висералӣ, пӯст ва мушакҳо ҷамъ мегардад. хлор асосан дар рӯдаи ғафс ҷабида мешавад. тақрибан 85% хлор дар фазои берун аз ҳуҷайра мавҷуд аст. ин унсур аз бадан асосан ба воситаи пешоб, ахлод ва тавассути пӯст ихроҷ мешавад. кӯдаки навзод миқдори зарурии хлорро тавассути шири модар мегирад. чунин аст ки натрий хлор барои истеҳсоли кислотаи гидрохлорид дар меъда барои ҳазм ва нобуд кардани бактерияҳои патогенӣ зарур аст. ишқори калий дар ҳарорати хунук он бо ҳосилшавии хлориди калий, гипохлориди калий ва об амалӣ шавад. агар ҳарорат то 60 градус селсия баланд карда шавад, ҳосилшавии маҳсулоти реаксия бо хлориди калий, хлорати калий ва об амалӣ мешавад. дар слайди минбаъда таъсири хлор бо кислотаҳо ва намакҳо нишон дода шудагӣ аст. ҳангоми таъсири хлор бо кислотаҳои элементҳое ки бо худ дар як гурӯҳ ҷойгир шудаанд, хусусан бром ва йод, метавонад онҳоро аз таркиби кислота фишурда бароварда кислотаҳои ба худ дахлдор ҳосил намояд. мисол ҳангоми таъсири хлор бо кислотаи бромид, кислотаи хлорид ва бром ҳосил мешавад. хлор бевосита бо ҳама металлҳо ҳангоми гармкунӣ ба реаксия меравад. дар рӯшноӣ ё ҳангоми гарм кардан бо гидроген бо механизми занҷирии радикалӣ фаъолона реаксия мекунад. омехтаҳои хлор дар ҳолати пайвастагӣ бо гидроген ки дар таркибашон 5,8 то 88,3% гидроген доранд, ҳангоми тафсонидан бо ҳосил шудани хлориди гидроген метаркад. инчунин омехтаи хлор ва гидроген дар консентратсияи хурд бо шӯълаи беранг ё зарду сабз аланга мегирад. ҳарорати баландтарини шӯълаи гидроген ва хлорид бошад 2200 градус селсия аст. онҳо дорои бӯи тез буда, аз ҷиҳати термикӣ ва фотохимиявӣ ноустуворанд. инчунин ба таҷзияи тарканда майл доранд. хлор бевосита бо оксиген реаксия намекунад, вале ҳангоми реаксия бо фтор на хлорид, балки фторидҳо ба вуҷуд меоянд. аз ин рӯ фториди хлор 1, хлор 3 ва фториди хлор 5 бештар маълуманд. онҳоро аз элементҳо синтез кардан мумкин аст, вале дараҷаи оксидшавии хлор вобаста ба шароити синтез фарқкунанда мебошад. ҳамаи онҳо дорои газҳои вазнини заҳрноки ранга буда, дар ҳарорати хонагӣ бӯи сахт мебароранд. хосиятҳои химиявии хлор инъикос менамояд ки хлор бо пайвастагиҳои химиявӣ бандҳои гуногун ҳосил мекунад, хусусан бо элементҳои зергурӯҳи асосии гурӯҳи якум ва дуюми ҷадвали даврии элементҳои химиявӣ. банди тавассути банди ионӣ пайваст аст. бо дигар металлҳо ва ғайриметаллҳо хлор метавонад то ин ё он дараҷа тавассути банди ковалентӣ пайваст шавад. бинобар ин таъсири он бо металлҳо ва баъзан ғайриметаллҳо зимни гармкунӣ амалӣ мегардад. хусиятҳои химиявии хлор инъикос менамояд ки он метавонад ҳам бо металлҳо, ҳам бо ғайриметаллҳо ва боз ба моддаҳои мураккаб низ ба реаксия дохил шавад. хусусан ҳангоми таъсири элементи хлор бо металли калий, хлориди калий ҳосил мешавад, бо металли мис ва бо металли мис низ хлориди мис, дихлориди мис ҳосил мекунад ки дар он хлор оксидкунандаи пурқувват ки мебошад, метавонад металли мисро то ба дараҷаи плюси 2 оксид намояд. хлор бо оҳан ва алюминий ба реаксия дохил мешавад ки дар натиҷа хлоридҳои алюминий ва хлоридҳои оҳан ҳосил мекунад. гуфтан ҷоиз аст ки